Dushanbe Production. Баруи зулфоите имрӯз шонара медавонам поян достагӣ бо партофта фатай сафед ба тан қапида дасти шаҳбачара ба хандаҳои ширин пеши тараб хонаи туйда мефрояи лимузин чунон хирсанде ки надори фикри ёшиқа манам хирсандита мехом не ки бо дилам зиқай кош курмеши чашме ки хондак даъватномата кош куршава чашме мебина ҳози қадамомдан та хандаҳот меган номи мада дилит набуд лаҳзае барбари рафтан да дилам мия ларзае панҷ соли бебаҳорим алвидо ҷонию текорой бебарорим алвидо ҷонию бе ман мемурди лек болотар бидай бо ҷоию панҷ сол тоқат карди панҷ моҳ не алвидо ҷонию туюд бисёр дарзет медод гарма мебдум ҷоию не ки дигар чӣ бугум та алвидое ҷонию ба ном насиба киб ба тақдир насиби ки ишқат ғуломи киб ба ғам раиси ки расиба ки ё ки расатани маҳинтак насиба бин ки даки меши мамитак дар оғӯше меши ки кӯдаке гири дар оғӯшет бачадам ному меша ё ма гаштам фаромӯшет номи мада фарзанда дивадаи кадагит буд ё ки шабоз ишқи не як хатои кӯдакит буд кошкурмеши чашме ки хондак дават номада кошкуршава чашме мебина ҳози қадамомданте ирӯз туй дора алвидо кадак синат қати ба фата мебараниш карнаи сирнай қати ӯ ай дигаре шидак да дастиш дохтан чала мегум гила харидам ай сариш кинум чочала э дилчи хе мебардори ту охири қадарда ки мебини хандаҳоша ҳатто таги чодарда доим хандатам мехостум ақалан ирӯз гирьяк ӯ бозӣ кад ба ишқат бихе дилу гурдак не ман қасам хӯрдам лаззит намекунам туйша ӯ мара дуруғ кадай нағз дида гирифтай шуша ман дуот намекунам хиёнат кардидама вало хушбахтиш мекунам ман зани ояндама худат қоил бишай ки нашиди чению на худат лаънат бихони ки нести дар ҷои ӯ тояд муборак хадата ба ҷонака тояд муборак шабаака ҷонака мошини шаҳомадай уша балтай хоната тояд муборак биши машини шада хавотир нашада гирдат наметова соям тояд муборак ишқи панҷ сола худованда дилит база ҳурмати шаҳадиламо